ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ноҳияи рӯдакӣ пушти поликлиникаи навда ҷойгир мебошад. аз ин тараф маркази ноҳияи рӯдакӣ, бозор, дар ин ҷо худи маркази саломатӣ ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин маҷмӯаи истихоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. хона дута роҳ дорад, ҳам аз даруни район, ҳам аз беруни район. дӯстони азиз, аз ман ҳамин гардиш медорему, рост мерем ба худи маҷмӯаи истихоматӣ. марҳамат худи маҷмӯа ва бинои истихоматӣ аз 7 ошона иборат аст. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 3 ошонаш ҷойгир аст. дар ин ҷо боз як бинои нав мешавад ва дар замини холии ин маҷмӯаи истиқоматӣ стадион, боғчаи кӯдакона ва таваққуфгоҳи мошин мешавад. дар 3 ошона қарор дорем дӯстони азиз. якум зинапоя, дуюм зинапоя, шахтаи лифт ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 3 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 7 ошона иборат аст. хона бо ғишти пухта сохта шудааст. стяжкаи пол, шкатур, монтажи барқ ва ғайра ҳамаш кардагӣ аст. дар хона отоплениям ҳаст дӯстони азиз. дар ин маҷмӯаи истихоматӣ отопления мешавад, ҷои котел кардагиам. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. даромадгоҳи хона, прихожа, роҳрав, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳамому ҳоҷатхона дар ин ҷо. аз якум ҳуҷраи истихоматӣ шурӯъ мекунем. хона дар минтақаи хуб ва ором ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, маркази саломатӣ ва ғайра дар наздикии хона қарор доранд. ин дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. дӯстони азиз, аҳамиятиян ман ҳамин трубои сафед, ин трубоҳои отопление мешавад. дар ин маҷмӯаи истихоматӣ отопления мешавад. барои ҳамин оиди гармкунии хонаҳо метавонед ташвиш накашед. ва ин бошад ошхона. ва дар ин ҷо ҳамом ва дар назди ҳамом ҳоҷатхона. ҳоҷатхона ва ҳамом чӣ хеле ки мебинед алоҳида мебошанд. сабти хона ба анҷом мерасад. нархи хона бошад 370 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.